рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе аз ҳолати баъди роҳи автомобилгарди душанбе рӯдаки ёвон паҳн шуд, ки баҳсу мунозираҳои зиёде миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан мусофирону ронандагон, ки тариқи роҳи мазкур рафту омад мекарданд, ба бор овард. Бинобар ин роҳбарияту масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияҳои ёвон ва рӯдакӣ тариқи техникаҳои лозима ва кормандони роҳ минтақаҳои харобшудаи роҳҳои автомобилгарди душанбе рӯдаки ёвонро мунфарш намуда, мушкилотҳои ҷойдоштаро бартараф намуданд. тамошобинони арҷуманд дуруд. Мо ҳузур дорем дар роҳи автомобилгарди душанбе рӯдаки ёвон. Чӣ гуна ки шумо огоҳ ҳастед, дар шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан дар шабакаи фейсбук, шарҳе ё гузорише аз ҳолати бад ё ҳолати ногавори роҳи автомобилгарди душанбе ёвон рӯи навор омад ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садаҳои зиёде ба бор оварда буд. Ва чӣ гуна ки мо ба ноҳияи ёвон сафарбар шудем ва аз самти фаъолияту ҳолати кормандон ва масъулину роҳбарияти муассисаи давлатии ноҳияи ёвон, ки дар роҳи автомобилгарди душанбе ёвон фаъолият карда истоданд ва албатта таъмиру таҷдиди роҳҳо рафта истодааст.